Гуфтам нигоҳ кунам, бо боша, бо будрорум ша. Або нотуғри ки боша, хато кунам. Ами хела. Не, охи. Як бародар дига. Бародарам, гӯш кайсам. Ҳами ҳам масъала барои худ гап мезананд ку, мегӯянд ки Идибек сурата мондесиану мақсад клуб плуб ҳарчи гуфтесиян ку. Хоб. Чия ки яка? Худ накарда бошӣ, ту кардаӣ, дар номуси ягон кас да хиёнат, ягон кас да ягон чи зарар нарасондаӣ. Ҳарчи кардаӣ, пеши Худо ҷавоб мегӣ. Ҳамихи ҳастай? Не ки бародар, ин мардум дар пеши и одамо дар пеши мардум хиёнат кардагиан, дар пешгоҳи Худо хиёнат кардагиан. Барои ҳамун ё бояд ҳам хе шарманда шаванд, бояд ҷавоб бигӯянд. Мақсад, и кор ё ай худат фарқ мекунад. Агар ки худат ҳамин корро карда бошиам, бояд ин мардакҳо дар байни ёро надроранд. Ман кая сухан кунам, эбро мерам. Нисбати мардум агар чи хиёнат карда бошӣ, баъд гапта гап зананд, ё ки дар пеши Худо ягон хиёнат карда бошӣ, туғрӣ. Не ки кори шахсӣ та, ти дар пешгоҳи Худо худу ҷавоб мегӣ. Не, бародарҷон, як чизе ки суратҳои мондагӣ дар ҳақиқат суратҳои май даж дар ба гуфтум, ту дар сайти дигарим ҳастай. И 2014, 2015 сола, и ягон ҷой ба ҷоиш нестай. Не, яка, як чизе да, I mean, ин масъала ягон вай неста. И мисол, як гапе ҳастай, ки просто доказать биёранд. Мисол, на гап мезанад ку як одам, ҳамун духтаро гап зананд, ки бигӯянд, ки ҳами хеле ман ҳозир тайёрум, ки ҳамин одамон, духтаро, ки гап задагиам ку, ман тайёрум. Занг заисан, овоз ҳастай? Ҳаста, ҳаста, гап за. Ман тайёрум, ки ман тайёрум ҳамин духтарора рӯбарӯ кунам, ки мисол ҳама одам гап задагие, ки мисол ҳамин хел дар гапш ҳамин духтар ҷавоб метаҳад. Хоб, ҳар як гапи гап задагиём ҳозир бо ина беғарзи ҳама ё ака рӯтона нишон тен, гуфтесан, рӯтона нишон тен, ака. Ба як чизи дига, ака, ки амин вақте ки мақсад ҳозир мисол амин масъалаи ҳозир фай рафтисаена, ин и уже и ҷоник уже хича худаш хича гум мекунам. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки уже падараш буромад, гап зад, гапи падараш уже басса, ягон дига доказать показать гап нест дига. Хоб, ира як тараф мекунем. Тарафи ҳозир ами бародари тоҷик гап рафтесай, ҳозир ман намедонам ин кияй, чияй. Мара ҳамин рӯз роҳӣ кардам, дидам, асабом вайрон шуд, ки бо иш сар кардай. Ба Худо, ба Худо қасам, бародарон, ман и кора, ман блогер нестам, ман худма блогер намегирам, ман ютуб надорум, ман эҳтиёҷ ба просмотр надорум. Просто як ҳами мақсад, як хостум, як чиза ҳақиқата бирорум. Ба хотири чи? Ба хотире ки бисёр гапи чапи зиёдӣ айқафо бисёр буд, айқафои ман вай. Ака, рӯтона нишон тен, ака, рӯтона нишон тен, гуфтесиям. Мақсад ҳамин буд. Ман ҳозир агар ҳаминҷо 117 нафар одам, агар ҳамин мақсад нанг номус боша, будуроин ҳама одам да бинависем, видеора удалить кунам, ман ҳамин кор бармегардам. Бародаро, ман ваъда метам, ки дигар ягон инсона кордор намешавам, ягон инсона гап намезанам. Накунам видеои дурӯғ, накунам, бикунам, факт далел хати кунам. Чӣ хеле ки доказать мекунам, анам хел видео кунам. Майлаш, ман гунаҳкор бошум.